ҳама медонад ки дар кадом давлате ки ҷанг нашава, ин сабаби харобию қашоқиву хунрезии он давлат мешава. Лекин ҷанги дуюми ҷаҳон чӣ хеле ки номаш қатъӣ шай, ба тамоми ҷаҳон чунин мушкилӣ барпо кардагиай. Лекин одамо на танҳо дар хиди ҷанг ба азобу шиканҷа дучор шудагианд, балки ҷанг хидаш сабаб шудагиае ки алоҳида кишварҳо ба тариқи эксперимент ҳар гуна рафторҳои ҳайвонишон ба одамо зарар бирасонанд. На танҳо зарар, ҳатто хуни вора резонда ҳаётшона қатъ кардагианд. ва дар ин кор албатта саҳми худша гузарондагиай хеле ҳам саҳми даҳшатноку бераҳмонаша отряди 731 ки дар ҷопон ташкил карда шудагӣ буд. японсо барои ҳуҷуми Советскии Союз хитоиҳо ва дигар давлатҳо омодагӣ медиданд. рафтори даҳшатноку хунсардонаи худшона ӯ мепӯшониданд ба хотири хоҳиши императори хунсард даҳшатнокшон ки албатта ӯ ин рафторҳоро финансировать мекард ва хеле ҳам хуб қабул мекард. отряди 731 яке аз муҳимтарин дар кишвар ба ҳисоб меравад, лекин доғи хеле ҳам сиёҳ дар таърих мондагиай. экспериментҳои даҳшатноке ки нисбати одамизод гузаронида мешид аз тарафи отряди 731 дар вақти ҷанги дуюми ҷаҳон. ҳамада салом алейкум, хуш омадем ба канали SM Шарипов. бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. ва ҳоло табтон хеле ҳам хира нашидай имконият дорем ки дар бурди ҷанговар бозингаро пул кор кунем. ин осон ай. агар ки ту угадат карда бутони кадом ҷанговар ё ин ки бозингар ғолиб мешавад, дар бурди ӯ метавонӣ пул кор кунӣ. барои ин корро анҷом додан ба ссилкаи дар комментария буда бигзар дар сайт регистратсия кун ва фаромӯш накун дар вақти пулин регистратсия кардан промокоди канала истифода бар. ин промокод ба ту имконият медиҳад ки мувофиқи пули дар балансат мондагӣ аз тарафи сайт ҳамо қадари дигар бо бонус бигирӣ. ҳам бонус ҳам пули реалита монда метавонӣ реалин пул кор кунӣ. ссилка барои регистратсия кардан ва промокод барои бонус ба даст овардан дар комментария маҳкам кардагиай. аввал ҳамеша мехоҳам қайд кунам ки тамом экспериментҳое ки дар ин видео ман мехоҳам дар борашон гап занам нисбати одамои зинда гузаронида шудагиай, марду занҳои аз синни 20 то 30 сола. будан одамои калонсол, лекин кам, аз ҳамада калонтаршон 40 сола буд. бештари одамое ки нисбати ӯ эксперимент гузарондагианд хитоиё буданд, лекин дар байни ӯ будан ҳам русо, ҳам шаҳрвандои дигар кишварҳо. одаме ки дохили девори ин отряд мешид, статуси инсониятша аз даст медод, ӯра рақам мегузоштанд ҳамчун як ҳезм. яъне ки ҳезм гуфта мо ира просто так нагуфтем. японсо ҳамин гуна меномиданд шахсоеро ки нисбати ӯ эксперимент бояд бигзаронанд. ба гуфти яке аз шахсое ки дар ҳамон отряд кор мекард, ӯ мега ки ҳамавақт дар сари ӯ ҳамин гапа пир мекарданд ки одамое ки дар дохили ин девор ҳастанд, яъне ки шахсое ки нисбатшон бояд эксперимент гузаронида бишава, ӯ аз ҳайвонои кӯчагарда бадтаранд ва нобуд кардани ӯ ин кори муҳим ва фоиданок ай. ҳама медонад ки чӣ гуна таъсир дора мағзи сар шуштан, яъне ки дар гӯш лабшовизон кардан. албатта ҳама ба ин гапи ӯ бовар мекард. ранги ҳайвонворӣ тамошо мекарданд ки чӣ гуна зан бо духтарчаш дар дуруни камераи газӣ сӯхта қоқ мешавад. ӯ инсон нестанд, ӯ ҳезманд. эксперименти якум, пора кардани бадан. чӣ хеле ки гуфтем ин отряд ташкил карда шудагӣ буд ба хотири тайёрӣ дидан барои ҷанг дар ҳоле ки ба ӯ ҳуҷум мекунанд ва таҳқиқотчиёну врачое ки дар ин отряд кор мекарданд ӯ мехостанд ки тавоноии бадани одамизода барои зинда мондан дар ҳоли ҷангӣ бифаҳманд. барои гузарондани эксперимент во истифода мебурданд асирҳои ҷангира ва ҳамчунин гражданскиҳои Советский Союз ва дигар кишварҳоро. яке аз даҳшатноктарин экспериментҳое ки ӯ тавонистанд бигзаронанд и алоқамандӣ дора бо пора кардани бадани одам. асосан ӯ аз бадан ҷудо мекарданд дасту пои одамизодha, яъне ки ӯ мехостанд фаҳманд ки дар ҳоле ки хуни одамизод аз бадан мерава, ӯ ба кадом ҳолат гирифтор мешавад. аз дигар ҳолатҳое ки дасту пои одама мебриданд, ин ягон хел алоқамандӣ барои ҳолатҳои ҷангӣ надошт. мисол мегирем, ҳолате буд ки дасту пои одамизодha мебриданд ва дар дигар ҷои баданаш медухтанд, ё ин ки дар дигар ҳолаташ дасту пора ях карда баъдан мебриданд. аз одам танҳо бадани бедасту по ва калаш боқӣ мемонд. даҳшатнокии ин ҳолат онае ки одами зиндара ин кора мекарданд бе ягон наркоз. қоқ кардани бадан. бисёриҳо медонанд ки 80% организми одам аз об иборат ай. агар ки мактаб ҷилбозикунӣ нарафта бошен, ман фикр мекунам ки шумо ин маълумота медонед. лекин оё ягон кас ба худаш савол дод ки ира чӣ гуна муайян карданд? марҳамат, яке аз роҳҳои барои муайян кардани чунин ҳолат истифода шудагӣ буд аз тарафи специалистои отряди 731. ӯ одама маҳкам дар як стул баста дар як комнатаи гарм маҳкам мекарданд. албатта ба сабаби гармӣ одам арақ мекард. арақи ӯра ба шамоли гарм пух
пуф мекарданд, боз арақ мекард, боз ба шамоли гарм пуф мекарданд то ҳамон вақтера ки бечора қоқ мешава, яъне ки конкретна қоқ мешид, мемурд как мумия. тамоми қоқ кардану пуф кардан тақрибан 15 соат давом мекард. а вазни ин мумияе ки баъди қоқ кардан буд 20% вазни аввалаи одама дар вақти зинда буданаш дар бар мегирифт, яъне ки 80% ӯ буғ шида рафт. вивисексия яке аз даҳшатноктарин ва бераҳмонатарин экспериментҳое ки аз тарафи отряди 731 гузаронда мешид ин ном дора вивисексия. яъне ки маънои вивисексия чие? гузарондани ҷарроҳии хирургӣ нисбати ҳар гуна ҳайвоно ба хотири омӯхтани функсияҳои организм ё ин ки ҷудо кардани ҳар гуна қисмҳои дарунии организм. ин гуна эксперимента, яъне ки ин гуна ҷарроҳира нисбати одамо мегузарониданд ва албатта бе истифодаи наркоз, то ки результати исследованиеро вайрон накунад таъсири наркоз. яъне ки дар рафти вивисексия чӣ кор мекарданд? нисбати одам ҳар гуна экспериментҳо гузаронида мешид ки ҳамаи экспериментҳо алоқамандӣ дошт бо ҷудо кардани узвҳои бадани ӯ ва эксперимента давом медоданд дар одами зиндае ки баҳшай то ҳамон вақтере ки ӯ тамом мекуна мембра бесполезна мешавад, тамоман нодаркор мешавад. баъдан просто намегурониданд ё ки намесӯзониданд вақте ки нодаркор мешавад, балки пораш мекарданд, баъдан нобудш мекарданд. ва ҳамчунин ӯ мехостанд фаҳманд ки узвҳои дарунии одамизод агар ки бемор шава ба чӣ ҳолат гирифтор мешавад, яъне ки хичон қасдан организми одама бемор мекарданд. ва буд дигар практикаҳое ки ба тариқи ҳамин вивисексия гузаронида мешид. мисол мегирем, меъдаи одама мебриданд ва ӯро рост ба руда пайваст мекарданд ва назорат мекарданд ки чӣ гуна одам метавонад ки ба ин кор зинда монад ва ҳазм кардани хӯрок чӣ гуна мешавад. яхкунӣ эксперименти даҳшатноки дигаре ки во мегузаронданд таъсири ҳар гуна ҳароратҳо ба организми одамизод буд. бештар ӯ гузаронида мешид бо ҳарорати хунук, яъне ки одамеро ки бояд нисбаташ эксперимент гузаронида бишава ба кӯча дар хунукӣ мебароварданд ва ба дасту пошон дам гирифта об мепошиданд то ҳамон вақтере ки дасту пои одам ях накна. докторо гӯшти бадани ӯро меканданд баъди ях кардан. одаме ки нисбаташ эксперимент гузаронида мешид дод мезад, лекин даҳшаташ чӣ буд ки ӯ аз дард дод намезад, аз тарс дод мезад, аз тарсе ки чӣ гуна дар назди чашмаш чиликош мисли ягон чӯби қоқ шикастестай. дар бисёр ҳолатҳо дасту пои одаморо ҳамин қадар ях мекарданд ки ӯро сард мезад ва ӯ мехостанд бифаҳманд ки чӣ гуна гангрена таъсир мерасонад ба организми одам. ҳоло мумкин шумо бигӯед ки ӯ чӣ хел мефаҳмиданд ки дар асл организма сард зада ё ин ки не. мувофиқи гуфтаҳои яке аз офитсеро, агар ки шахсеро ки нисбаташ эксперимент гузаронида шудагиай ва дасти ӯро ях кардиян, агар ки ба чӯб дар дасти ӯ бизанӣ ва садои бишнавӣ ки гӯё чӯби ту дар ягон тахтаи қоқ расидаестай, ин маънои ӯро дорад ки бадани ӯро сар задае. яъне ки ҳамин тариқ ӯ муайян мекунанд ки шахсеро ки баданаш ях кардагиай молиш додан ба ӯ ягон фоида намерасонад. хубтараш ӯро ғарқ кунӣ дар дуруни оби 30 ё ин ки 50 градуса гарм, ин бештар фоидаш мерасонад. ва ҳамчунин сабаби гузаронидани ин намуд эксперимент барои чӣ буд ки ӯ мехостанд бифаҳманд ки чӣ гуна наҷот битем ба лётчикое ки самолётошон задагиай ва ӯ дар дуруни барф дар ягон кӯҳ чапашидагияну баданшон ях кардагиай. ва баъдан ба хулосае меоянд ки чӣ хеле гуфтем одам ях кардагиро дар дуруни оби ҷӯш будозӣ аз массаж карданда хубтаре. бо ба хулосае меоянд ки аз оби ҷӯшда зан дар таги адёл бо фоидаи хубтар мерасонад. заҳрҳои марговар. дар отряд 8 подразделение буд. подразделение якумаш экспериментҳо бо бемориҳое ки ба тариқи вирус меоянд. бубонная чума, холера, сибирская язва, брюшной тиф, туберкулоз ва дигар бемориҳо. яъне ки қасдан дар бадани одамизод вируси бемориро укол мекарданд ва баъдан тамошо мекарданд ки чӣ гуна таъсир мерасонад ба организми одам. дар натиҷаи гузарондани чунин эксперимент миқдори хеле ҳам зиёди одамо мембра ба хотири оне ки ҳамаи одамое ки нисбатшон эксперимент гузаронида мешид дар як камераи умумӣ қарор доштанд, яъне ки метавонист иш дар иш бигзаронад. ва ҳамчунин ӯ гузарондагиан эксперимент бо таъсири хуни ҳайвон ба организми одам ва ҳамчунин ба ғайр аз хуни ҳайвон воздух пур кардагиан ба венаҳои одам ва оби баҳрӣ.
эксперимент бо яроқ. Отряди 731 ҳамчунин месанҷанд дар одамои зинда ҳар гуна яроқҳоро. Одаморо ба махсус майдони экспериментӣ оварда бомбаеро мекафонданд, ки ин бомба бемории чумаро паҳн мекард. Ба ғайр аз ин дар наздшон граната мекафонданд ва истифодашон мебурданд ҳамчунин нишонаи зинда барои тирпаронӣ. Одаморо дохили танка дароварда люки танкаро маҳкам мекарданд ва аз ҳар тарафи ӯ ба огнемиёд мепаронданд. ӯ зинда ба зинда дар дохили танка бирён мешиданд. японсо пеш аз ин чунин эксперимента нисбати асирҳои хитоӣ гузарондагӣ буданд, лекин дар ӯ вақт ӯ истифода кардагӣ буданд на яроқҳои ҳарбира, балки корда, яъне ки дар бадани ӯ корда мехалонданд ҳамчун нишонаи зинда монда. махсус эксперимент. Сохтани сентрифуга аз тарафи отряди 331 ба мақсади он буд, ки бифаҳманд чӣ қадар қувват дар корае, ки одамизод бимра. Дар камерае ки давлениш хеле ҳам баланд буд, одамо чашмошон аз даст медоданд. ӯ абортҳои пешвақтӣ мегузаронданд ва ҳамчунин нисбати ӯ гузаронида мешид таъсири хеле ҳам зиёди марговари излучениҳои рентгенӣ, яъне ки то мурданшона. Дар яке аз экспериментошон алоқаи хеле ҳам сахти модару фарзандиро ӯ мушоҳида мекунанд. ӯ дохили як қутии шишагиро пур аз гази заҳрнок карда, модару кӯдака дар дохили ӯ маҳкам мекунанд. модари бечора ҳаракат мекунад, ки кӯдакшо оғӯш карда ӯро аз гази заҳрнок ҳифз кунад, лекин дар натиҷа ҳардаш аз таъсири газ мемиранд. фикри ақлатон дар комментария бинависен, видеоро ба дӯстотон падилид сакнен. Ҳамада хайр то видеоҳои оянда.